Nexi соли барориш 94. Мен ин намуди бернаи мошин ҳастам. Мен ин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электро, коробкаш механик ва ниҷа CD плеер дорад. Пробегаш 352,000 километр пробег. ولی ҳолати салони мошин аввали сидениҳо манахи рӯи каш киштагӣ. ман ҳолати салони қафои мошин дӯстон мана. мотор 1.5 сӯзишворӣ газ бензин. расходаш 10 газкиди 90 километр мегардад. мани ҳолати мотори мошин дӯстони азиз. нархи мошин 22,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 41 889. зафира элеганс соли барориш 2002. мани намуди бернаи мошин. мани намуд аз қафои мошин дӯстони азиз. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 2 электропакет, коробкаш механик, инҷа CD плеер дорад, дута CD пеш обогрев, пробегаш 391,000 километр пробег. ман ҳолати салони мошин, ман ҳолати салони қафои мошин мана. мотор 1.8 экотек, сӯзишворӣ бензин, сӯзишворӣ бензин. расходаш қида? расходаш 10 сахта мегардад. мани ҳолати мотори мошин дӯстони азиз. нархи мошин 46,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 98 527 95 99. Opel Zafira соли барориш 2000. комплектасияш Edition будааст. Edition. мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз. мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, коробкаш механик, CD плеер, пробегаш 369,000 километр. мани ҳолати салони мошин. мани ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.8 экотек, сӯзишворӣ газ бензин. газаш евро 4. расходаш 10-80-90 мегардад. мани ҳолати мотори мошин. нархи мошин 46,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 745 55 56. Opel Zafira соли барориш 2002. мани намуди бернаи мошин. мани намуд аз қафои мошин. инҷа бо задни камерашам ҳаст. дохили салон 2 электропакет, коробкаш механик, инҷа CD плеер дорад. пробегаш 178,000 километр.
این حالت سالن ماشین من حالت سالن کفای ماشین دوستان عزیز منه حوالی سیدینی ها من خیلی کشای زمانوی کشیدگی мотор 1.8 1.1 сӯзишворӣ газ бензин газаш евро 4 расход чӣ қадар расходаш чӣ қадар газ киди тахти газ киди чанд мегардад точно намедонам нархи мошин 55000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 918 32 77 88 опел бечка соли барориш 98 мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз ёдоваршим санҷиши техникӣ яксолина дорад мисосия мани намуд аз қафои мошин ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дӯстони азиз дохили салон коробкаш механик cd плеер норад пробегаш пробег ҳай пробегаш маълум не пробегаш чанда ко мен ҳолати салони қафои мошин пробег чиқадар гаштаги пробег пробег маълум не аккумулятори шикандаги гусосия мотор 1.6 простой сӯзишворӣ газ бензин расход чанда газ киди 10 мегардад расходаш 10 газ киди 90 мегардад бани ҳолати мотори мошин нархи мошин 33000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 38 42 70 92 38 42 76 98 100 15 29 дӯстони азиз шумо тӯи арӯсии домодӣ ё ҷашну маросим ва ё зорзӯз дореду дар фикри сабти он ҳастед пас наворбардорони касби студияи баҳодур дар хизмати шумо студияи баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ва ҷашну маросимҳои шумо зиннати тоза мебахшад аз ҳама муҳим бо сатҳи олӣ ва нархи дастрас дар хизмати шумо телефон барои маълумот 92 899 89 89